салом алейкум, хуш омадем ба канали Ройгон Авиа. Айни ҳол чӣ хеле ки мебинем, ман дар автовокзали Котелники қарор дорам. Вай автобусоеро ки шумо ки дидестен, ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешавад автовокзали Котелники ба хатсайри Котелники Хуҷанд, Котелники Душанбе, Котелники Регар, Котелники Кулоб, Котелники Бохтар. Айни ҳол хушхабар ҳамие ки авиакасаи Ройгон Авиа кушодаши дар автовокзали Котелники. Авиакасаи Ройгон Авиа на фақат шумо билети автобус харидорӣ карда метавонед, балки билетҳои самолёт ба тамоми гӯшаву канори дунё ва ки ҷое ки шумо мехоҳед сафар кунед ба нархи дастрас метавонед харидорӣ кунед ва билетҳои автобус на фақат ба Тоҷикистон, балки ба тамоми шаҳрҳои Россия шумо метавонед ки биёед аз касаи Ройгон Авиа харидорӣ кунед ва бе ташвиш сафар кунем ба тамоми гӯшаву канори Федератсияи Россия. Ва нафарое ки мехоҳед шумо билети поезд харидорӣ кунед байни шаҳрҳои Россия озод шумо метавонед биёед аз авиакасаи Ройгон Авиа дастрас кунед билетотона ва бе мушкилӣ сафар кунем бародарои азиз. Ва бо як бори дига мерасонам ки бародаро видеоро поделиться кунед, классову лайки хитона дариқ надоред, то ки дигароро ҳам хабардор бошанд ва ба фиреби машинико дучор нашаванд. Бениҳоят ҷалбоз зиёд мешавад ва бениҳоят саволои зиёд ҳам мешавад ки барои чӣ Ройгон Авиа бояд бепул бошад. Ҳамун нафарое ки ҳамин савола бисёртар шумо комментариёда менависед, Ройгон Авиа ба ӯ хотире мо мондем бародарои азиз ки нафарое ки дар ҳақиқат шароит надоранд, буҷет надоранд, мисли рейси пештара модаро буданд ки дар кӯча мондагианд ё ки ойликошона наметиҳанд аз сабаби документ надоштанашон, дар ҳақиқат Ройгон равон мекунем. Мо ба як хулосае омадем ки ҳамун кореро ки мо амри хайр мекунем дар видео нишон натиҳем бародаро. ин чизоро шумо ба назар бигиред ва рейси оянда прямой рейс Хуҷанд Душанбе аз автовокзали Котелники. Шофёро тоҷиканд, сопровождающиё тоҷиканд ва нафарое ки бе документем бародарои азиз кӯшиш кунед ки возвращение народина гирен. Якча ба назар бигиред ки раҳ да постода шумо да 2,5-3 ҳазор расход мекунед. ҳар як постое ки шумо да манъ мекунанд шумо яъне шофёр қати муомила мекунед ва шофёр гап мезанад 500 рубл, 250 рубл, гиҷои 18000 рубл. аз сабаби документҳои хитон ба мушкилӣ дучор мешед. нафарое ки документ надорен возвращение народина гирен, то ки раҳда каме ҳам бошад шумо ҳуқуқи гап задаам пайдо кунед, то ки постода хитон муомила кунед ё ки шофёро ҳуқуқи гап задаам пайдо кунанд ва ба нархи дастрас шумо рафта бирасед. автобусо ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ҷумъа рейс мешавад. багаж як сумкае ки шумо хитон бардошта метавонед то 25-30 килора бесплатна, 5-7 кило ручной хурданӣ мегирем бесплатна ва багаҷое ки зиёдтӣ мешавад 100 рубл килоша мебиёед дар касса харозу ҳастай бармекашен, дар касса меспорен, чекша мегирен, мерен мешинен, бе ягон савол ҷавоби зиёдтӣ сафар мекунен ба Тоҷикистон. автовокзал Котелники чӣ хеле ки шумо дидестен, шашум перрона рӯпарои автобусҳои Кавказ. авиакасаи Ройгон Авиа рақамҳои болои экранда ватсапҳо ҳастай, шумо метавонед занг занед ва электронни билети хитона харидорӣ кунед бе ташвиш, бе ягон шубҳа ва инчунин метавонед ки автобуси Тоҷикистон дар ҷои хитона бронировать кунед ё ҳамун нафарое ки наздикен шумо бародаро бисёртар занг назанед. и ба кадом хотир ман мегӯям ки бронировать нафарое ки раҳшон дурай ва расходи зиёдтӣ накунанд, ҳамун нафаро дар дахл дорад ки метавонанд занг зананд, ҷои худшона бронировать кунанд ё ки харидории билети самолёт кунанд. ва нафарое ки шумо ба метро Котелники наздикен, шумо метавонед айпешӣ омада харидорӣ кунед ва ба чашми хитон бибинед автобусҳо дар кадом ҳолат қарор дорад ва борое ки шумо мехоҳед равон кунед метавонед омада дар касаи Ройгон Авиа биспорен, бе ташвиш бори шумо рафта мерасад ва инчунин ба тамоми шаҳрҳои Россия шумо метавонед билети автобус харидорӣ кунед ва инчунин билети поезд харидорӣ кунед ва ба нархи дастрас билети самолёт ба тамоми шаҳрҳои Россия ва ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва ба дигар давлатҳо метавонед ки ба нархи дастрас билетҳои хитона харидорӣ кунед ва сафар кунед. классҳои хитона дариқ надоред, поделицаро фаромӯш накунед. ҳамаи кӯшиши ғайратҳо барои шумо бародарои азиз. интизорем авиакасаи Ройгон Авиа дар автовокзали Котелники.